ноҳияи Спитамен масоҳаташ 355.7 километри мураббаъ ва аҳолияш 138 000 нафар. дар ин ноҳия ҳамаи соҳаҳо аз ҷумла саноат, кишоварзӣ, тандурустию маориф ва фарҳангу маънавиёт дар маҷмӯъ вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ рӯ ба рушд аст. дар заминаи рушду пешрафти соҳаҳои мухталифи хуҷагии халқ сатҳи иқтисодиёт дар ин ноҳия назар ба чанд соли қабл ба маротиб баланд гардидааст. сокинонаш бо шукргузорӣ аз тинҷиву амонии мамлакат ва пойдории сулҳу субот ба сар мебаранд. дар соли 2019 ҳаҷми буҷет дар ноҳияи Спитамен агар 44.5 миллион сомонӣ муайян шуда бошад, иҷро гардид. соҳаи саноат дар ин ноҳия асосан дар солҳои истиқлоли давлатӣ рӯ ба рушд ниҳод. имрӯз дар ноҳия 24 корхонаи саноатӣ фаъолият мекунанд ки ин корхонаҳо бештар ба истеҳсоли маҳсулоти саноатии воридотивазкунанда ва ба содирот нигаронидашуда машғуланд. калонтарин корхонаҳои саноатӣ дар ноҳияи Спитамен ин Спитамен Текстайл бо 185 ҷойи корӣ, Норд Азия Метал бо 120 ҷойи корӣ, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди 25-солагии истиқлолият бо 25 ҷойи корӣ, Спитамен Ойл бо беш аз 150 ҷойи корӣ, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Султони Ҳаким бо наздики 30 ҷойи корӣ, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Бахт бо 30 ҷойи корӣ ва ғайра мебошанд ки аксари онҳо бо дастгирӣ ва иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои истиқлоли давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудаанд. дар ноҳия қариб ҳама намуд маҳсулот сар карда аз маҳсулоти хӯрокворӣ то масолеҳи сохтмониву лавозимоти рӯзгор истеҳсол карда мешавад. ба таври мисол, агар дар корхонаҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Султони Ҳаким ва Зуҳал компания орд истеҳсол карда шавад, дар ширкати Бахт 2016 лавозимоти рӯзгор, дар Норд Азия Метал қубурҳои металлӣ, дар Спитамен Текстайл риштаи нахи пахта, дар 25-солагии истиқлолият ва Спитамен Ойл равғани растанӣ ва инчунин дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хуҷастаю боз ду корхонаи дигар хишт истеҳсол карда мешавад. номгӯи маҳсулоти истеҳсолшаванда дар ноҳия ба 20 баробар мебошад. яъне имрӯз талаботи аҳолии ноҳия қариб ки аз истеҳсолоти ватанӣ таъмин карда мешавад. рушди соҳаи саноат дар ноҳияи Спитамен аз фаъолияти бетаваққуфи корхонаҳои истеҳсолкунандаи маҳсулоти гуногун баръало маълум аст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Спитамен Текстайл соли 2009 бо супориши пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд ки ба кушодашавии он муҳтарам пешвои миллат иштирок дошта буданд. истеҳсолоти ресандагӣ дар 4 бахс фаъолият намуда, дар он 185 нафар коргарон бо кори доимӣ машғуланд. соли 2020 то имрӯз мо با اقتدار پورا کار کردم. در 2 ماه 210 تن رسپون رشته پختگی استحصال نموده، پورا آن را صادرات نمودیم. صادرات محصولات ما این به جمهوری چین، کره جنوبی و ترکیه برآورده شده ایستاده است. حالا ما از 7560 دوکی استحصالی رساندگی با 14000 آن را رساندنیم که این 2 برابری اقتدار را زیاد کردنیم. نیت داریم که شماره کارگران را از 185 تا 300 نفر رسانیم که این میخواهیم ما یک حصه خود را برای هدف 4 ملی این صنعت کنی با صورت تاجیکستان یک حصه خود را گذاریم. дар баробари он ки аз ин корхонаҳои саноатӣ талаботи бозорҳои ноҳия қонеъ мегардад, ҳамчунин ба бозору дуконҳои дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва хориҷи кишвар маҳсулот содир карда мешавад. маҳсулоти истеҳсолгардида дар корхонаҳои хурду бузурги ноҳияи Спитамен сифати хуб дошта, рақобатпазириашон дар сатҳи байналмилал таъмин мебошад. мо дар ин корхона ба истеҳсоли равған ва барои хӯроки парранда маҳсулот тайёр мекунем. خب ما از این دانه‌ای که کارکرد میکنیم چیگید، خب آفتاب پرست، سویا، خب رفس کارکرد میکنیم. محصولاتی که ما کارکرد میکنیم در مرحله تازه کردن دان، خب روغن کشی، در پرس روغن کشی، خب استحصال کردن کنجاله، خب کشیدن روغن سیاه، بعداً تازه کنی روغن، شستن روغن
داغ کردن روغن قریب 6-7 مرحله میگذرد و روغن تیار میشه. ما پیش از گرفتن دانه خود دانه روغن نوکی نم نوکی در تشخیص صفت دانه دیده برآمده می شود. بعد از در وقتی کار کرد هم صفت روغن نوکی کنجاله و دانه هم صفت روغن نم نوکی روغن ترش نوکی روغن همش به صفت بلند در تشخیص گذرانده می شود. اقتدار استحصالی کارخانه مثلا هر یک نمود دانه هر خیلی 3 سال کرده می شود. خب مثلا چیگید باشد از 70 تا 80 تا 100 تن کار کرده می شود. سیمچکه باشد در یک شبانه روز، آفتاب پرست باشد در یک شبانه روز قریب 80 تن کار کرده می شود. خب رفت باشه 150 تن کار کرده می شود در یک شبانه روز. اگر سایه باشد 100 تن در یک شبانه روز کار کرده می شود. ما هر ماه قریب 1200 1100 تا 2000 تن آفتاب پرست کار کردیم. اظهار قناعتمندی کارمندان کارگاه و کارخانه‌های استحصالی از آن شهادت می‌دهد که سطح زندگیشان خوب است. 10 سال باز در این کارخانه فعالیت میکنم. کارخانه ما اساساً رشته نخی پختگی میبرد. ما سپاسگزاریم از اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان که صاحبکاران را دستگیری میکنن و صاحبکاران همین خیلی کارخانه را تشکیل میکنن. ما با جای کار تامین میگردیم در وطن خود. در جمهوری تاجیکستان صنعت کنونی با سرعت کشور هدف 4 ملی اعلان شده است و جهت عملی گردیدن این هدف صنعتچیان ناحیه همه‌جانبه کوشش نموده نشانداد استحصالی را در سال 2019 به 490 میلیون سومانی یا خود 120% نقشه برابر نمودند که نسبت به یک سال پیش 84.3 میلیون سومانی زیاد میباشد. جمعیت داروی مسئولیتش محدود زحل کمپانی شبانه روزی کار کرده شده است. اقتدار شبانه روزی ما 60 تانه ذخیره گندم ما میرسد اور به تمام ریسپوبلیکا تقسیم کرده میشد. نظر می‌افکنیم به ساحه دیگری پیشبرنده زندگی ساکنان، ساحه کشاورزی. در آوردن زمین‌های بیکار خوابیده به گردش کشاورزی، بنیاد باغ، در یک سال تا 3 مرتبه کشت نمودن زراعت کشاورزی و باز چند دستاورد و پیشروی‌های دیگر، البته در زمینه توجه راهبریت عالی مملکت و دسترسی تمامی طبقه جامعه شهروندی به زمین به وقوع پیوسته است. از حساب زمین‌هایی که در کشاورزی استفاده نمی‌شوند با ایرو و دیگر زمین‌ها ما همه ساله در یک جای با کمیته اداره زمینی ناحیه همه ساله زیاد از 50 تا 150 گهتر زمین ها را برای کشتی زراعت ها همچون زمینی به کاتگوری زمین های آبی وارد نموده استادیم. در 5 سال آخر ما زیاد از 800 گهتر زمین هایی که در کشاورزی استفاده نمی شدند و همچون زمین های بایر و پرتاب استفاده می شدند مرحله به مرحله با مبلغ گذاری هم بودجتی و هم داخل خود خواجگی به گردش کشاورزی وارد نموده. در آنها اساساً کشتی زراعت‌های سبزیجاتی، پخته، پالزی و شالی بسیارتر نمایید. در خود سال 2019 ما زیاد از 200 گهتر زمینایی که در کشاورزی استفاده نمی‌شدند به گردش کشاورزی وارد نموده. در آن کشتی زراعتی شالی را براه ماندیم که این هم یک برای باز هم ارزان شدن نرخ برنج در بازار یک تکان خود را گذاشت. باید تذکر داد که هر سالی که سرور دولت به ناحیه سپیتامین تشریف می‌آورند حتما با کشاورزان صحبت و ملاقات می‌نمایند که بیشک در پیشرفت ساحه تکان می‌بخشد. کشاورزان ناحیه بهر رسیدن به هدف استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان تامین امنیتی آذوقه‌واری و دسترسی اهالی به غذای خوش‌صفت کمر همت بسته در بهتر گردیدن تامینات بازار داخلی با محصولات نیاز مردم و صادرات آن به خارج کشور همه جانبه کوشش می‌نمایند. در سال 2020 طبق دورنامه تصدیق شده زیاد از 15736 گهتر در زمین‌های کشاورزی ناحیه سپیتامین کشتی تمام نمود زراعت‌ها به نقشه گرفته شده است که از آن زیاد از 12771 گهتر در میدان ما کشتی بهاری را به نقشه گرفته شده است. همچنین باید قید نمود که امسال توجه بیشتری کشاورزان برای وسیع نمودن میدان کشتی پخته، سبزیجاتی ها و پالزی ها نگرانیده شده است که ما مرحله به مرحله وابسته اقلیم و موسم کشت این نمودی زراعت ها را کشت نموده استادیم. همچنین باید قید نمود که امروز ها در ناحیه در میدان زیاده از 130 گهتر کشتی کارتوشکی بر وقتی گذرانده شد و ما حالا
омода намудани заминҳои кишт барои пахта ва дигар зироатҳои ғалладонагӣ идома дорад. танҳо дар соли 2019 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия ба маблағи 417.9 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардидааст ки ин ба 103.2% нақша баробар мебошад. агар ба фарқият нисбат ба як соли пеш нигарем, тафовут 13.9 миллион сомонӣ зиёд мебошад. вазъи соҳаи чорвадорӣ ва паррандапарварӣ ки бевосита аз ҷониби пешвои муаззами миллат барои ворид намудани парранда технологияҳон чорвадорӣ пурра аз боҷҳои давлатӣ озод гардид ва ин барои баланд гардидани истеҳсоли ана ҳамин маҳсулотҳои чорвадорӣ ва парранда як такони ҷиддии худро гузошт. ҳамзамон дар ноҳия дар 5 соли охир мо аз 1 миллиону 300 ҳазор дона тухм то 12 миллион дона зиёд кардем. истеҳсоли гӯшту пашму тухму шир нисбати солҳои қаблӣ албатта натиҷаҳо баланд ҳастанд. кишоварзон аз оби полизӣ низ танқисӣ намекашанд, зеро пойгоҳҳо коршоям ва низоми кор дар ин самт мукаммал мебошад. дар идораи хоҷагии обии ноҳияи Спитамен зиёда аз 13 адад пойгоҳҳои обкашӣ мавҷуд буда, ба мавсими обиёрии соли 2020 100% пойгоҳҳои обкашӣ барои обиёрӣ тайёр мебошанд. зиёда аз 14400 гектар обиёрӣ карда мешаванд ва обиёрӣ аз зонаҳои худҷорӣ, мошинӣ обиёрӣ мекунем. маврид ба ёдоварист ки пешвои миллат муҳтарам Эмомаи Раҳмон дар солҳои истиқлоли давлатӣ чандин маротиба ба ноҳияи Спитамен ташриф оварда дар баробари ба истифода додани даҳҳо корхонаи саноатӣ, инчунин дар маросими ифтитоҳи муассисаҳои таълимию тандурустӣ ва коху қасрҳои фарҳангӣ иштирок кардаанд. сокинон иброз медонанд ки дар заминаи ташрифи сарвари давлат ҳамчунин чандин километр роҳҳои байнидеҳавию ноҳиявӣ низ аз таъмири пурра бароварда шуда барои рафтуомади воситаҳои нақлиёт шароит муҳайё карда шуд. сол аз сол мунфашкунӣ роҳҳо зиёд гардида истодаанд. танҳо дар дораи солҳои рушди деҳот саве ва ҳунарҳои мардумӣ дар роҳҳои байни маҳаллии ноҳияи Спитамен зиёда аз 15 километр мунфарш карда шудаанд. соҳаи маориф ки соҳаи афзалиятнок ба асоси рушду тараққиёти дигар соҳаҳо ба ҳисоб меравад, дар ноҳияи Спитамен ба таври комил рӯ ба беҳбудӣ ниҳодааст. имрӯз дар ноҳия 50 муассисаи таълимӣ аз ҷумла 32 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 11 муассисаи томактабӣ, 1 муассисаи хусусӣ, 1 интернати назди мактабӣ, 1 муассисаи таҳсилоти умумии ғайридавлатӣ, 1 маркази технологияи коммуникатсионӣ, 1 маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо ва 1 маркази таҳсилоти иловагӣ фаъолият мекунад. дар муассисаҳои таълимӣ охиранги 5 сол ба пешравӣ анча дуруст шуда рафт. албатта ин ба пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳури Тоҷикистон муҳтарам Эмомаи Раҳмону ташаббусаш бениҳоят калон аст. мо ҳозир охиранги ҳамин 5 сол ба 5 та муассисаи таълимӣ кушодем. ин мана имсол ҳам мана 2 та муассисаи таълимӣ ин пурра планови мактабо супурда истодааст ки ҳама лабораторияҳою кабинетҳои фаннӣ ҳамаш муҷаҳҳаз карда шудагӣ. дар баробари соҳаи маориф, соҳаи тандурустӣ низ рӯ ба пешрафт ниҳодааст. имрӯз сокинони саодатманди ноҳияи Спитамен аз хизматрасонии хуби тиббӣ баҳравар мебошанд. мутахассисон таъмин таҷҳизоти муосири тиббӣ дастрас, аҳолӣ бемушкил. албатта дар самти хизматрасонии соҳаи тандурустӣ рушду пешрафти соҳаро масъулон чунин шарҳ доданд. 2 маркази саломатии ноҳиявӣ, 9 маркази саломатии деҳот ва 8 бунгоҳи саломатӣ имрӯз ба аҳолии ноҳияи Спитамен хизматрасонии тиббӣ расонида истодаанд. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, сохтмони бунгоҳи саломатӣ дар деҳаи навбунёди Файзобод ҷамоати деҳоти Куруш ба нақша гирифта шудааст ки дар айни ҳол сохтмони он оғоз ёфтааст. имрӯзҳо бахшида ба рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар 9 марказҳои саломатии деҳот ташхисгоҳҳои клиникавӣ ташкил карда шуда, муассисаҳо аз таъмир бароварда шудаанд. ба аҳолии ноҳия ҳамагӣ 98 нафар табибон, аз он ҷумла 54 нафар табибони оилавӣ имрӯз ба аҳолии ноҳия хизматрасонии тиббӣ расонида истодаанд.
197 нафар ҳамшираҳои тиббӣ кору фаъолият бурда истодааст. аксар иншооти соҳаи маорифу тандурустӣ ва хизматрасониро сокинони ноҳияи Спитамен дар заминаи эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд намуданд. агар қисме аз иншооти мавриди назар бо маблағгузории ҳукумати мамлакат бунёд шуда бошад, қисми дигар аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ ва дигар сокинони хайрхоҳ сохта ба истифода дода шудаанд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки сокинони саодатманди ноҳияи Спитамен нақшаву ҳадафҳои роҳбарияти мамлакатро дар самти эълон намудани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба хубӣ дарк намуда, дар пайравӣ ба сиёсати муваффақонаи давлату ҳукумат саҳми арзандаи хешро ҷиҳати пешрафти зиндагии худ мегузоранд. низоми обтаъминкунӣ ба аҳолӣ аз ҷумла ба аҳолии марказ мукаммал ба роҳ монда шудааст. дар муассисаи мо 17 пойгоҳи обкашӣ вуҷуд дорад. аз он мо то ин дам 4 адад пойгоҳ обкашии нав оварда нав кунондем ва мондаги 10 адад пойгоҳи обкаширо аз таъмир баровардем. ҳар як пойгоҳҳои обкашии мо бемаҳдудият халқро бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин намуда истодааст. баъди пойгоҳҳои обкашӣ обро баъд аз баровардан он хлоронида мешавад, коркард карда шуда баъд ба халқ таъмин карда мешавад. нақшаҳо ба хотири истиқболи сазовори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар ноҳия мукаммал таррезӣ гардидаанд. дар ин доира сохтмон, таъмир ва таҷдиди 410 иншоот, ин ҳам аз ҳисоби буҷети маҳаллӣ ва инчунин бо саҳми соҳибкорон ба нақша гирифта шудааст. давоми солҳои 2018 ва 2019 232 иншоот ба истифода дода шуд ки ин 56.6% нақшаро дар бар мегирад. дар заминаи иҷрои чунин корҳои созандагӣ 475 нафар сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. сабзу хуррамгардонии кӯчаву маҳаллаҳо низ дар меҳвари фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия қарор дорад. танҳо дар маъракаи кабудизоркунии солҳои 2019-2020 бо ташаббуси шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ва бо ҷалби дигар ташкилоту идораҳо, инчунин саҳми сокинон дар ҳудуди ноҳияи Спитамен 1500 бех ниҳоли дарахти ҳамешасабз, 6900 бех мевадиҳанда, 3000 бех дигар намуди дарахтон, 70000 дона гулҳои мавсимӣ ва 15000 бех гули садбарг шинонида шудааст ки дар зебову диққатҷалбкунанда шудани кӯчаву маҳал ва гулгаштҳои ноҳия замина фароҳам омад. соҳаи фарҳанг низ дар ин давра ба таври густурда рушд намуд. мисоли возеҳи ин гуфтаҳо бо иштироки пешвои миллат ба истифода дода шудани қасри фарҳанг дар маркази ноҳия ва кохи куруш дар деҳоти куруш мебошад. ғайр аз ин дар дигар гӯшаву канори ноҳия муассисаҳои фарҳангӣ аз қабили китобхонаву осорхона, боғу гулгаштҳои фарҳангию фароғатӣ ва ғайра фаъолият мекунад. имрӯз боғи марказии фарҳангу фароғатии ноҳия дорои беҳтарин шароит барои истироҳати сокинон мебошад. варзиш гарави саломатӣ дар ноҳияи Спитамен 125 иншооти варзишӣ аз қабили як варзишгоҳ бо 5000 ҷои нишаст, 89 майдончаи варзиш ва 35 толори варзиш фаъолият мекунад. ба ғайр аз ин дар назди ҳар як муассисаи таълимӣ толору майдонҳои варзиш мавҷуд аст ки ҷавонону наврасон метавонанд аз он самаранок истифода баранд. дар маҷмӯъ сокинони шарафманди ноҳияи Спитамени вилояти Суғд дар фазои сулҳу суботи мамлакат бо шукргузорӣ аз соҳибистиқлолӣ, давлатдории миллӣ ва имконияти фаррохи кору фаъолият ба сар мебаранд.